Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон дар Хитой бозор қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи фурудгоҳ мешавад дӯстони азиз. Ва хунаи имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Маҷмӯаи истиқоматии Platinum Plaza мебошад дар ҷои бывши Хитой бозор дар блоки М. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дӯстони азиз, мана ҳамин бинои истиқоматӣ мебошад. Аз 11 ошона иборат аст. Хунаи имрӯзамон дар 6 ошонаш ҷойгир мебошад дӯстони азиз. Дар ин ҷо мактаб аст, садик сохмонаш дар ин ҷо бошад. Сохмони як маркази савдои калон ва дар ин ҷо раҳи мошингард аст. Хироз боло меравем, фурудгоҳ мешавад. Фурудгоҳи шаҳри Душанбе. Марҳамат, шурӯъ мекунем. ин ҷо ҷои зинапоя. ин ҷо ҷойҳои дута лифт аст дӯстони азиз. мана ҳамин хонаи фурӯш мебошад. дар ин ҷо дари асосия ширкати сохмонӣ аз ҳисоби худаш часпонда метиҳад. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи хонаи фурӯши духонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои новостройка. хона ҳоло бе таъмир, яъне коробка мебошад дӯстони азиз. ин девола албатта ки тайёр карда маҳкам мекунанд дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва дар ин ҷо ошхона дӯстони азиз ворид мешавем. марҳамат, труба ва дӯстони гиромӣ метавонед дар ошхона тирезаи байни ҳуҷрагӣ кунед. ин ҷо ҳоҷатхона, ин ҷо бошад ҳаммом. якум ҳуҷраи истиқоматӣ тамошобинони гиромӣ, трубаҳое ки мебинед, ин трубаҳои отопление мебошад. маҷмӯаи истиқоматие ки дар Хитой бозор аст, номаш Platinum Plaza мебошад. бениҳоят як маҷмӯаи истиқоматии калон ва маҷмӯаи истиқоматии хуб мебошад. сохмони биноҳо айни замон идома дорад. айниқтараш гӯем таъмири биноҳо идома дорад. марҳамат. дар мана ҳамин мактаб мебошад дӯстони азиз. барожда садик аст. ва аз ин тараф маркази савдои бениҳоят калон. мана ҳамин уҷа лакай раҳ мебошад. ва ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқомати дӯстони гиромӣ, трубаи отопление мебошад. ин ҷо маҳкам мешавад. ин ҷо бошад техзона, яъне ҷои кондитсионер. нархи хона бошад 290 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.